салом алайкум дӯстон, шумо вақте ки аз хитои заказ мекунед, ба шумо коробкаи холӣ равон мекунанд ё маҳсулоте ки равон мекунанд шикастагӣ аст ё худатон ягон жалоб доред, чӣ бояд кард? Видеоро стоп карда, подписатсия, лайка монда видеоро то охир тамошо кунед. Ба ҳамин сурати навошник медароем. вақте даромадем нигоҳ кунед, ман стрелка мекунам, ҳамида медароем. вақте ки заказет коробкаи холӣ меояд, аз ҳама охиронгида медароем, суратша равон мекунем, ба мо ҷавоб медиҳанд ва ҳал мекунанд. ва ҳар як менюе ки ҷа ҳастай функсияи худша дорад. Мо метавонем ки аз инҷо истифода барем. ва аз барномаи пиндодон метавонем ки мо маҳсулоти 2 сомон, 3 сомон, 10 сомон, 15 сомон маҳсулотҳои аз ҳама арзонро дарёфт карда заказ кунем. дар барномаи пиндодон имкониятҳои бисёр аст ки мо метавонем ки арзонтар заказ карда гирем. барои омӯзиши курс заказ кардан аз хитои Турсия, Америка метавонед ба WhatsApp ё Telegram мо нависед. мо шуморо бо ҳама нозикиҳояш нишон дода, то заказе ки мекунем ба дастатон расидан дастгирӣ мекунем.